бисёриҳо савол медиҳанд, ки барои чӣ ҷавонон бояд ба хизмати ҳарбӣ раванд ва оё ҳамин чиз зарур аст ё не? Ман фикр мекунам, ки зарур аст. Барои чӣ? Масалан, мо дар мамлакате зиндагӣ дорем, ки обод аст, ором аст. Шабона ором хоб мекунем, рӯзона озодона сайру гашт мекунем ва парвои ягон чиз надорем. Сабабаш чист? Яъне барои он ки сарбозон шабу рӯз мамлакатро муҳофизат карда истоданд, махсус онҳое, ки ҳозир дар хизмати ҳарбӣ ҳастанд. Ва албатта ин чизро бисёриҳо сарфи назар мекунанд, аҳамият наметиҳанд, лекин ин чиз ҳар як чиз муҳим аст. Ман фикр мекунам, ки агар ҷавонон донанд, ки барои чӣ бояд ба хизмати ҳарбӣ раванд, сафи онҳо боз ҳам зиёдтар мешавад. Яъне барои чӣ бояд ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ раванд? Барои муҳофизати ватан. Ватан яъне чист? Ватанро яъне ҷавонон чӣ гуна мефаҳманд? Шахсан ватан барои ман ин модарам, падарам, бародарам, апаҳоям, ёру дӯстон, хонае, ки ман ба воя расидам, калон шудам, он кӯчаҳое, ки ман дар он ҷо бозӣ мекардам, ба воя расидам, маконе, ки ман зиндагӣ мекунам, ин ҳавое, ки нафас мекашам, ин ватани ман аст. Пас барои чӣ ман барои муҳофизати нафаронеро, ки дӯсташ медорам, маконеро, ки дӯсташ медорам, барои хизмати ҳарбӣ наравам? пеш аз ҳама хизмати ҳарбӣ шараф аст. Шарафи ҳифзи сулҳу субот, оромиву осоиштагӣ, истиқлолият ва ояндаи дурахшони ватан. Вақте ҷавон савганди ҳарбӣ ёд мекунад, мафҳуми ҳифзи ватан аз қолаби як ибораи оддӣ бурун омада ба масъулияти зинда табдил меёбад ва ҷомеае, ки ҷавонони масъулиятшинос дорад, ҳатман пешрафта хоҳад шуд. Сарбоз на танҳо посбони марз, балки посбони арзишҳост. Арзишҳое, ки боиси пойдор ва зинда мондани як давлати бузург мегарданд. Бинобар ин хизмат ба ватан қарзи шаҳрвандии ҳар як ҷавони бо нангу номуси ин диёр аст. хизмат ба ватан қарзи ҷонию ҷавонмардии ҳар як ҷавонписар ба ҳисоб меравад ва ҷавонписаре, ки дар муддати хизмати ҳарбиро паси сар мекунад, пеш аз ҳама интизоми баланд, масъулиятшиносӣ ва ҳисси ватандӯстиро амиқтар дарк мекунад. Чунки мактабе ҳаст, ки дар он ҷо ҷавонписарон рӯҳан, ҷисман обу тоб меёбанд ва имрӯз мо шукргузор аз он ҳастем, ки чунин давлати тинҷу ором дорем ва зери сиёсати ҷаноби олӣ зиндагӣ мекунем ва барои ҳар як шаҳрванд ин қарз аст, ки аз ин ватани зебо, аз ин ватани обод осоишта ҳифозат намояд.